мехоҳед ҳамсаратонро ризо гардонед то 45 дақиқа алоқаи ҷинсиро дароз кунед ва ҳам худатон ҳаловат баред. Пас ба шумо ин гиёҳро тавсия медиҳем. Фрэнк крем. салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк кунед, дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. дастгирии шумо бораи мо хеле муҳим аст. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ доранд, замини фурӯшӣ доранд, мошини фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд, бо тариқи WhatsApp равон кунед. реклама мекунем, рекламаш без сум аст. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, дукомната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат нархаш бошад. 175 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Рӯдакӣ, дукомната квартира дар 1 этаж қарор дорад. 42 метр квадрат нархаш бошад. 165 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳраки Шарора, дукомната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат нархаш бошад. 152 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти миёна дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунам. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Шоҳмансур, дукомната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 43 метр квадрат нархаш бошад. 160 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина хонаи замини фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Рӯдакӣ, 3 сотиқ замин, 3 дар хона нархаш бошад. 110 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона ремонт рафтааст, бо наздикӣ ремонташ тамом мешавад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Рӯдакӣ, 2 дар хона, 6 сотиқ замин, нархаш бошад. 85 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, автовокзали, 1 комната квартира дар 5 этаж қарор дорад. 38 метр квадрат нархаш бошад. 120 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 34 микрорайон, 1 комната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 31 метр квадрат нархаш бошад. 147 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунад.